Ассалому алейкум духтарако, созаи нағзаи саломатии хубай духтарако. Боз як нуқтаи савдорам шумо да бори дуюмай ё бори сеюмай тавсия метиҳам. Беҳад борош арзонай хушрӯвай навк шудагиан. Марҳамат биёен айпеш борошона бинен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор. Марҳамат биёен айпеш бо тамошо кунен. Беҳад маъқултон мешавад духтаро. Нигоҳ кунен чӣ хел бисёрай двойка, курта, кожинка, ина спорт стил чизе ки дар кораитона марҳамат меёбен. Оз то охири наваро тамошо кунед. Якта ба якта нархора мефаҳмонам. Двойкотон чандсма? Ина чин намуд двойкае ки мегирен духтарако ҳам қафасонан 190 сомонӣ аксия кардагиан. 250 сомон буд. Юбкошон кати диден духтаро ҳозир 190 сомон кардагиан. Ҳамин пешангирам? Пешангир 290 сомон. Духтаро анаиш бошад 290 сомон ай 350 сомон буд. Аксияда 290 сомон шудагай. Платья дорав ай болош нехе кожанкачай беостинак дора. Ай ҳамаи цветош ҳастай шумо нависен бо сурат мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Анаи вадалскайку хеле киртаи жимпири. И 250 сомон аз инам расветка аста. Шумо нависен бо суратоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ана баъд иҷада бо ҳаст кожинка, костюми джинс. Ино чанд пулиян? 140 сомон. Кадомеша мегирен духтарако 140 сомонӣ. Ҳамқа хушрӯчаан ки ира бинен охи 140 сомон. Духтаро нависен дар рав даставкатон бикунан. Баъд спорт стилу двойкои хушрӯ дорена. Ина болора бинен. Двойкои 280 сомон 190 сомон шудагай чандта расветкай. Ина иша материалш хушрӯ ичанд сомай? Акция шудагиай двойкай 190 сомон шудай 280 сомон 190 сомон шудагай. Иё халатан? Ай чанд сомай? Ишам 190 сомон брукушкатиай духтаро. Марҳамат мию новинкаи фасони хушрӯ. Ана баъд кожинкои хушрӯ дорам, плашои фасон доран. 450 бори гуанҷу будай духтароира бинен 450 сомон ҳам палтош астай, ҳам кожинкаш аст, ҳам плашш аст. Ира бинен чӣ хушрӯчаане. Нархошам нархҳои беҳтарин. Ана баъд визрукавка доран. Ино чандан киҷон? 150 ва бори гуанҷои духтароира бинен чӣ хушрӯ 150 сомон. Ай ва ё чи шубкачо аксия шуда духтаро 480 сомона шубача 250 сомон шудагай. Успет кунен ҳами қабо мехушрӯ ва як бор биён айпеш бинен. Ана хеле жимпирако дорена фурӯши. Ина мино нигоҳ кунен 70 сомони ан жимпирако распродажа ҳамаи цветош аст. Нависен суратоша мепартоян интихоб кунен. Ва кожинкачои хушрӯ доран. Иёро чанди кадан? 150 сомон. Нархҳои беҳад хубай тамошобино омада айпеш бо хутон тамошо кунен бинен маъқултон меша. Ай болопушотона чанд карден? 250 сомон ина касе болопуш гирифтани буд. Ина 250 сомон ай ду тарафа ба ҳазур мепушен духтаро. Размеро ҳамаш аст. Ина 250 сомон да гӯё дута чӣ мехарен духтаро. Ҳами тарафша мепушен, ҳам тарафи дарунша мепушен. Ана баъд бо ҳастай ина хеле кирта спорт стил 190 сомон. И цвет дора? Расветкош ҳастай. Бинависен суратоша мепартоя. Айна ё двойкаян ё ки сара? Двойка. Духтаро ина экокожа ҳастку. Ҳавая нигоҳ кунем платьяшай. Ҳамиқа хушрӯ сарафанаш. Кати вайшай. Бадаласкаш аҷоиб хушрӯ 290 сомон будай диден. Қафасонакай 290 сомон. Нархи беҳтарин тамошобино. Марҳамат биёен бо айпеш хутон як маротиба тамошо кунен. Айнаи шуботон чанд сомай? 800 сомон. Инаи шубачошуна диден? Аҷоиб хушрӯ 800 сомон. Мана мехша бинен чӣ хел фасонай. Мехш аҷоибота. Иш чанд сомай киҷон? духтаро инахе плашои турецки омадай 350 сомон дар рози хушрӯ расветкош ҳаст. Нависен бо суратоша мепартоян. Ана баъд бо ҳаста инчунин дариҷа инахе халато. Халато чанд сомон? 200 сомон халато. Чандта расветка дорад духтаро. Аксияи беҳтарин. Ина ва ё чи
220 сомон. Ина акция штагай 220 сомон, 280 сомон, 220 сомон штагай. Инами вай голдша бисёриё мепирсан, тигмай голдша ҳам хатана да хушру местад хтаро. Марамат материалш ҳам фасонай акция галтидагай. Биёин ай фурсат истифода бурда харидорӣ кунен. Янай боло пуш чансмай? 230 сомон. Ичи? Ина турецкиш, турецки? 200 чанд? 250 сомон. Марамат ина мучам ҳастай. Хулас иҷада бо кардигано ҳаст, кардиганои хушрӯ. Ё чанд смайк ҷон? Қавязкаш хушрӯвай. Духтаро ина дарозаш 160 сомон, ай калташ 150 сомон. Бофтушку сахта ки хушрӯвай. Як бор биён бо ай пеш хитон бинен. Иҷа бо туника ҳастай, а? И туничко чанд сма? 190 сомон дарозош, а? Ваёш 100 сомон. Деталь ҳаст, як раз продажа кадагем, арзон кадагем, ядонай модагай 100 сом. Айё ҳастай, ина ё 100 сом, ина вязко 190 сомон. Пальтой боло чанд сма шуба? 800 сомон. Курткои ду тарафа чанд сма? 350 сомон. Ай шубоче? Шубачаи короткиш 250, дароз 350. 250 сомон, дароз 350 сомон. Мана марҳамат биёен курткои бесини хушрӯ доштиян духтаро бори гуанҷо 250, а? 250 сомон курткои беустин оригиналош. Марҳамат як борак биёен ай пеш тамошо кунен. Маҳқултон меша. Ина қисмдам ҳаста. Ёша чанди кадаген? Боло будагёра. Ина 200 сомон. А курто чи? Инами куртои боло, двойкои боло, чизе ки мегирен халат, брук, ҳамаша 190 сомонӣ кардаган. Беҳад иқдоми хуб пешниҳод шудестай тамошобино. Боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. Як бор ай пеш биёен ва ира бинен духтаро барои зимистон ангуркои фасон омадагай. Я намуд ғавса, я намуд хушрӯай материалаш чанд смаира? 300 сом балшмеркай духтаро 300 сомон расветко ҳастай. Шумо бо нависен сурат мепартоян. Иёку ҳичи намешаванд духтаро. Ина ин материала хитон медонен чихе материали зурай. На брукуш, на кирташ ҳичи намешава. Шушта шушта мепушен. Марамат нависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. Ва духтарако рас продажа 50 сомон, 100 сомон. Ира бинен чихе хушрӯвай. Ина миё ягон ҷода ҳамин нарх нестай бовар кунен. 100 сом 120 сомон ая. Ҳозир аксияда 50 сомон шудагай. Я намуд фасончай. Марҳамат биёен ай пеш бо хитон бинен духтаро. Вязкаш маҳқултон мешава. Ай бо цвет дора, расветка дора. Иҷада бо рас продажа бисёр доранд. Биёен як бурак биненда. Амқа интихоб бисёра. И двойка ая. И чанд смай? Ана и двойкошон 100 сомон. Диден двойкара фасониша. Ҳам материалаш хушрӯвай. Стилакаш фасонакай мана брукушкати 100 сомон распродажада. Ира бинен иҷада ҳамқа бисёрай ки бор жемпирчиҳои хушрӯва даласкача чизе ки мегирен арзон шудагай чанд смай? Иш 50 сомон. Ина иҷада бо дигар намудош ҳастай духтаро. Хулас биёен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава. Нархҳои беҳтарин 50 сомӣ ам ё ва духтаро диден фасонира 50 сомон ина. Ҳамиқа хушрӯва и пеша ки ира бинен туракдор фасонакан 50 сомон. Ҳатман омада ай пеш тамошо кунен тамошобино. Ана духтарако иҷада бо платиҳоям ҳастай. Платиҳо 80 сомон. Шумо бинависен ё ки биёен ё ки нависен суратҳоро мепартоян. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ҳамқа интихоб бисёрай духтаро. Марҳамат 50 сомон, 80 сомон, 100 сомон. Инами хелай нархи рас продажа дар ин нуқтаи савдо. ҳамиқа двойкои фасон омадаи духтаро нигоҳ кунен. ангоркои хушрӯ и размерои балшмеркай ҳамаи цветош ҳаст. ина ангоркаи духтаро шушта шушта мепушен. ҳичи намешава. 300 сомон беҳтарин нарх додестиян. успед кунен. бисёриё барои Россия рафтан мегиранд. бори ғавсакак ина марамат двойкаяй ҳам брукушай ҳам инамихе киртай дароз дора. айзону дароз меиста. 300 сомон. И тарафш боша двойка. Иам двойкаи фасонай размерош подростковый боша ира. Подростковый. Ина бинен чихе хушрӯчаи двойка. Иам ангоркаи тамошо бина 250 сомон. Ина жимпирча барин беҳад хушрӯ.
бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза 9 қатор. Марҳамат нависен бо маълумоти бештар аз худшон пайдо кунен. Инчунин дар иҷа духтарако ана хел двойко акция шидагиана. И двойкора метавонен ки ҳозима шумо нишон метам метавонен омада ай пеш бинен. Ҳамаша 190 сомонӣ кардагиан. Ина нигоҳ кунен да. Марҳамат ина 190 сомон хушругии двойкара дидед. خیلی نرخ یگان جدا نیسته اسپید کنند دخترو 190 سومون کادو میشه که میگیرین اینا شما با نویسنشون صورت میپرتویانتونه با حضور تماشا کرده انتخاب کنین 190 سومون اینا میوشم هم خیلی عکس کردن همه 250 270 سومونه دوی کویان هزی عکس ده 190 سومون شده اینا ببینین ماتریال عجیبه تا دخترکو محقولتون میشه این دخترکو شوبای ترانسفورمر اومده یه نمود خوشروای نگاه کنن نرخوشم نرخوی بهترین نگاه کنن این آستیناش جدا میشوه بیزروکاف که برین میپوشن بعد قدشم جدا میشوه دخترو قدشم کلتتر کرده میشوه اینا مرحمت 900 سومون وایش خوشروی هست که میخش بیاین با پیش یک بار بینن رزمیرو هست همش بازار کاروان طرفی تیلوبازار 9 دروازه دخترکو байни 7 ва 8 дарвоза 9 қатор бахшиш ина биёен ин 9 қатор ана мехварака пайдо мекунен бе адам ана мехе борошон хушру ина инош боша 800 сомон и хели нарх ягон ҷода нест духтаро биёен муқоиса кунен бинен бо нархҳои беҳтарин харидорӣ кунен касе омада наметавонад нависен хичон дарав доставкатон мекунанд ҳамаи цветош ҳамаи размерош ҳастай двойкои фасони туркӣ омадаи духтарако нархшон 290 сомон аксия ҳам хушруай платья дора платьяи дарози фасон ай болошинам хели безрукавка кожинкача дора мана платьяшам базови барин дига киртотон кати дига ва ё кати мепушен боло пушокати ана боло пушам дига киртокати мешава пушен беҳад варианти хушру риментам айхчая римишок дора бо 290 сомон фасониша бирен духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза 9 қатор да ин нуқтаи савдо нав кушода шудагай бадане хели экокожо ҳастай ку ино ҳамаш турецки ана ино ваян сарафанам платья сарафанай катишон вадаласка доран вадаласкоошон инам хели свитерча доран базови мана марҳамат ҳам хушруай 290 сомона и очкёш катиша очкёш туфа буда духтаро 290 сомон шумо нависен хичон дарав шумода доставка мекунанд агар ки имконияти омадан надошта бошед ози сезони ҳамина омадагай успед кунен духтаро ина беҳад бураки хушру двойкаи фасон ишам ҷудогона мешава пуши дига чизо кати ана свитрошам ҷудогона дига либосотон кати мепушен